Ман медонам, ки макони хушҳолӣ куҷост. Бо дӯстонатон ба ин ҷо биёед ва аз ин ҷо ғайри анвои ғизои лазиз, муносибати рафиқона ва муҳити созгор, ҳамчунин хотираҳои зеборо низ бо худ бигиред. Бурак, макони хушҳолиҳои шумо ва дӯстонатон. Бо рақами кӯтоҳи 9494 фармоиш бидиҳед. Ҳеҷ кас дар симои як бачаи оличафурӯш, ҳунарпеша, ровӣ, актёр, продюсерро намедид. Фикр мекарданд, ки хайр, ҳамин як оличафурӯш аст, фардо боз метавонад зардолу бифурӯшад, шафтолу бифурӯшад. Вале гардиши зиндагиро бубинед, лутфи Худои азизро бубинед, ки ин кӯдаки оличафурӯшро то ба куҷо овард. Дуруд мегӯям бар шумо. Барномаи навбатии Ногуфтаҳо пешкаши шумо мегардад бо иштироки Парвиз Ашуров, ҳунарманди ҷавон. Салом, Парвиз. Салом, акай Арзуҷон, ва дар шахсияти шумо ба ҳама он нафароне, ки ин лаҳза моро тариқи барномаи Ногуфтаҳо тамошо мекунанд, ман салом мегӯям ва сипос мегӯям, ки пайваста шуморо дастгирӣ мекунам ва барномаҳои шуморо бесаброна интизор ҳастам. Парвизҷон, шурӯи барнома чӣ гуна буд? Ман ба ростӣ дар ҳайрат мондам. Ман ин нақлро ёд дорам. Мо як замон дар як тарафхона нишаста будем, суҳбат карда будем, аз кӯдакӣ ҳарф зада будем ва ин дар хотираи шумо то ҳозир истодааст. Ба ростӣ, ман нафаре будам, ки дар шаҳри Ваҳдат зиндагӣ мекардам ва падари ман аз бибиям ҷудо зиндагӣ мекарданд, яъне ки ҷудо шуда буданд ва бобоям хонаро ба номи падарам карданд пеш аз вафот, пеш аз марг. Он ҷо ки рафтем, зиндагиро шурӯъ кардем, барои падари ман вазнин буд, лаҳзаҳои бисёр вазнин буд. Ёд дорам, ҳатто ҳамроҳи падарам мо телевизоре ки тамошо мекардем, овардем, дар бозор фурӯхта будем, барои он ки маҳрака мекардем ҳар ҳафта. Ва падар мерафтанд ба Русия вақте таътили тобистона мешуд, пеш аз моҳи май. Ёд дорам, ҳамеша ба Русия сафар мекард, то имрӯз сафар мекунанд. Ва 2 соли охир ман намегузорам, ки падар ба Русия сафар кунанд. Худо ба шукр, дар хона хоб ҳастанд, бекор ҳастанд, лекин ман намемонам кор кардан. Бале, истироҳат кунам. Ва дар ҳамин замони таътили тобистона ман хишти лоӣ мерехтам. Вазнин буд, вақте ки лой омода мекардем, ба ман модарам, хоҳарҳоям кӯмак мекарданд, барои он ки падарам барои ман дучарха харад. Бовар мекунед, ҳамин қадар завқ доштам, ки фақат дучарха харад, ҳеҷ чиз не. Ман хиштро рехтам қариб 300 то, 300, 400 то, ҳамроҳи модару хоҳаром. Баъд падар аз Федератсияи Русия баргаштам, омадам. Ман ҳамон шаб умуман хоб накардам, ёд дорам он замонро, то саҳар бедор истодам ва дар паҳлӯи падару модар хоб кардам. Саҳар хестам, ки хонаи ман аллакай алоҳида аст. Баъд саҳар шуд, хестем аз хоб. Ман ҳатто як соат ё 2 соат хоб кардам, ёд надорам, рост. Хестаму назди падар шудам, гуфтам, ки бозор меравем барои гирифтани дучарха. Баъд падар гуфтам: «Ман ба ту дучарха намехарам». Он замон гӯё оби ҷӯшомадагиро аз сар рехтам. Гуфтанд, ки ман ба ҷои дучарха, бигзор ман қиматтар бошад, ягон чизи дигар барои ту интихоб кун, ман мехарам, лекин дучарха, ман метарсам, ки барои мошин мебурояд, ягон гап мешавад ё ки ба садама дучор мешавад. Баъд мо рафтем, ба ҷои дучарха ионика харидем, яъне асбоби мусиқӣ. Он замон ионика мегуфтам, бале, онро харидем. Ман умуман аз дашт намебаромадам, ростӣ. Баъд баъзан мусиқиҳои тайёр дошт, ман ҳаморо ҳар лаҳза мемондам, дӯстони ман ҳама сарҷамъ мешуданд, навохтани маро медиданд, бале. Лекин ман бозам аз он қаноатманд нашудам, бозам барои дучарха талош кардам. Баъд тобистоно 2 рӯз, 3 рӯз олуча мечиндам. Ҳавлии мо, ки азбас калон, ҳама мевагӣ буд, себ буд, чормағз буд, то имрӯз ҳаст, худо ба шукр. Олуча, бандак буд, гелоск буд. Ҳамон замоне ки тайёр мешуданд, масалан мепухтанд, ман зуд мечиндам, меомадам. Ами ҳозир ҷое ки мо шудем, Душанбе Серена, ин тараф домо буданд, чорошиёнаҳо буданд дар рӯ барои мо. Ман меомадам назди ҳамон домо, мегуфтам: «Олуча, бандак кӣ мехарад?» Баъд занҳо сар мебароварданд: «Чанд пул?» «10 сомон». Баъд мегуфтам: «Биё, фалон подъезд, подъезди мо чорум этаж ки дуюм ошёна, сеюм ошёна». Баъд ман он замоне ки ваё аз ман ҳамо олучабандаку харидорӣ мекарданд, Бовар кунед, ман дар курта намеғӯдам. Ман чормағз фурӯхтам, дар Садбар мешитам. Он замон масалан ин қадар бозорҳои хушрӯ набуданд, ин қадар буданд, бозорҳо буданд, лекин ҳозир бубинед, ҳама чи дар бозор аст. Бале, бале, имрӯз ҳама чи хуб аст. Ман аз замин автобус мефаромадам, ҳеҷ ҷо намерафтам, акай Орзу. Ҳамунҷа мешиштам, чормағзоро мефурӯхтам. Нозирон масалан намегуфтанд, ки инҷо не, мара медан як кӯдак, ҳеҷ намегуфтанд. Гапа росташ, меомаданд, медан, бо ягон чормағзшон медодам, мегуфтам, акайра гиред, ма фалон деҳа омадаги, майра дор. Не, ришва не, ҳамчун худам медод. Намегуфтанд мара ягон кас. Рости гап, ягон бор ман инам баъзан ҳолатҳое дар бозорҳо мебинам, масалан пеш мекунам баъзан одаморо. Ин ҳолат ба ман рух надодааст. Ҳамин гуна лаҳзаҳо гузаштанд, соатҳо гузаштанд, солҳо гузаштанд. Соли 2008 буд, ёд дорам, дар хона ҳамаи кӯдакҳоро ман ҷамъ мекардам ҳар рӯз, дӯстоне ки ҳамеша бо ман буданд, ман онҳоро сарҷамъ мекардам ва лаҳзаи сароянда будам, лаҳзаи ровӣ будам, лаҳзаи дигар ҳунарманд будам, барои онҳо нақшофарӣ мекардам. Ва лаҳзаи дигар фурӯшанда. Фурӯшанда. Аз фурӯшандаҳои собиқ касе робита дорад то ҳанӯз бо шумо? Не, ман медонед чи, ман масалан ё аллакай дар ёд надорам, ки он ёд надорам, бале. Ман фақат, акай Орзу, ҳамон маҳсулоте ки дар хона тайёр мешуд, мепухт, ман ҳамонро оварда мефурӯхтам. Ҳеҷ як бор масалан бори як касро гирифта ба каси дигар нафурӯхтам. Мо панҷ фарзанд ҳастем дар зиндагӣ. Худо ба шукр, ман соҳиби оила, сета хоҳаре ки дорам, ҳар сеяшон соҳиби оила ҳастанд, соҳиби фарзанд ҳастанд. Фақат Далерҷон, вай дар Федератсияи Русия аст, бале, барои гирифтани шаҳрвандӣ унҷо рафтааст. Агар баргардад, ҳатман ӯро низ оиладор мекунам. Парвиз, чанд сол шуд шумо зан гирифтед? Ман 4 марти соли 2019 оиладор шудам. Аллакай 3 сола. 3 сол. Духтарча доред? Дута духтарча дорам, Сафияву Асмо, худо ба шукр. Шунидам, ҳамин чанд вақт пеш қариб ҳаёти оилавии шумо вайрон шавад, а? Бале. Масъала чунин аст: рамзу рози инстаграми Парвизро касе пайдо кард, ворид шуд, рамзу розро иваз кард, дигар Парвиз ба саҳифаи инстаграмаш даромада наметавонист ва ҳамаи навиштаҳои Парвизро бо хонумҳо, намедонам бо киҳо, нашр кард, нашр карду бурда дар пушти дари Парвиз гузошт, якбор неву дубор не, ва ин қариб ки то хонавайронии Парвиз оварда расонд. Инро ман аз сарчашмаҳои мӯътамад гирифтам. Парвиз ҳатто намедонист, ки ман ин саволро барояш пешкаш мекунам. Бале, ростӣ, акай Орзу, соат тақрибан 2-и шаб аст. Дар як маҳфили шабона ҳамроҳи дӯстон менишастем. Ногаҳон ба ман аз хона паёмак омад, аз телефони падарам. Ҳамсарам менависад, ки кай ба хона бармегардед? Ман гуфтам, ки баъд аз ягон як соат, 2 соат, 4-и саҳар хона мешавам. Дигар паём, ягон хел паём наомад. Ман фаҳмидам, чӣ гапе ҳаст. Дилам гувоҳӣ дод, дар дилам рафт, гуфтам, шояд қатъи хонагиҳо ягон гап шуда бошад, лекин худо ба шукр, то имрӯз ягон гап нашудааст. Баъд хона рафтам, соат 4-и субҳ рафтам, оилаам аз гиря аллакай чашмош. 4-и субҳ рафтед? Чаро қадар дер хона рафтед? Банкет буд, акай Орзуҷон, як шабнишинӣ. Шабнишинӣ то саҳар давом мекунад? Бале, баъзан рӯзо, то баъзан вақтҳо мешавад, то субҳ мешинем ҳамроҳи дӯстон, суҳбат гарм мешавад. Баъд ҳамин хел ин кора ман тасмим гирифтам, ки баъд аз соли 2023 дигар нашавад, бари вақттар хона равем. Ростӣ, рафтам хона, чашмои ҳамсарам аз гиря субҳ сурх шудааст. Баъд паёмакҳоро назди ман мегузорад. Қадар аст, бовар мекунед шумо, бо ҳамроҳ шоколад харидияну гул харидияну дигар чизо, яъне бо ширинӣ зиндагиро ҷудо кардан мехоҳанд. Ин хай, ман ҳамсарма фаҳмондам, якум маротиба фаҳмиданд, дуюм маротиба фаҳмондам, сеюм маротиба фаҳмондам, чаҳорум маротиба ҳамин қадар гуфтам: касе ба ҷои ту омаданист ин хона. Чӣ ҷои мусоҳибаи шуморо онҳо нусхабардорӣ карда? Ҳамаи чиз, акай Орзуҷон. Масалан, бо духтар як нафар чӣ метавонад суҳбат кунад? Шумо нағз, хуб, кай метавонем бубинем, куҷо метавонем бишинем? Ман рости барои ҳамин ҳарфҳои муқаррарӣ ҳамсари шумо ранҷида бошад ё он ҷо ҳарфҳои аз ин боз ҳам? Бале. Чӣ буд? Ака, ман наметавонам, рости. Чаро наметавонед? Чунки чӣ гӯям, ҳамаи он паёмакҳое ки буданд, рост не, ягонташ ман, ба худо қасам, ман назди шумо қасам мехӯрам, назди бинандаҳо, ҳатто ин чизро тамоми хонагиҳои ман масалан ташхис карда баромадам. Ман бо яке аз бо як қасам нахӯред. Бо ҳеҷ яке аз онҳо во нахӯрдам. Фақат бигӯед, ки чӣ буд он навиштаҳо, ки зани шуморо ба риққат овард? Баъзан бо медонед, як безебиш чи аст, ки ҳатто то хонаи хусуру хуштомани ман рафт ин паёмакҳо. Савол нагурезед. Чӣ буд дар он паёмакҳо? Ҳамаи чиз, акай. Чӣ масалан? Биёед, як мисоли вижа биёред, ман мегӯям, ки кофист, тамом, дигар ҳеҷ намегӯям. Масалан, кай вомехӯрем, куҷо меравем баъд аз кино. Не, хай, аку бо духтар, масалан, як нафаре шумо як духтаре бо шумо суҳбат мекунад, на ҳамсар аст, на масалан арӯсшаванда аст, вақте шумо оиладор ҳастед. Яъне онҷо чӣ буд, суханҳое буд, ки ин қадар ҳамсари шуморо ба риққат овард? Бале, бале. Чӣ сухан? Суханҳои дағалам буд. Дағал яъне чӣ? Яъне масъалаи ишқу ҳол? Бале, бале, бале. Айшу ишрат? Бале, бале. Аз тарафи шумо ё аз тарафи ҳарду, аз ду ҷониб, аз ду ҷониб. Яъне шумо тавассути интернет ҳамин хел гуфтугӯҳои ошиқонаро анҷом медиҳед, бо он ки оила доред, бо он ки зан доред? Не, медонед чи, акай Орзу, ман ростӣ ба ҳамин корҳо даст намезанам, фақат ин ки ҳами як касали безеб дорум, ака, гап мезанам. Масалан, мехоҳам, ҳозир ман ҳами Инстаграм мебинам, ҷои запросҳо, масалан, зиёда аз 100 нафар ба ман менависад. Бибинед, ман ягон чизи баҷоӣ надорам. Масалан, шумо худатон метавонед, то ҳозир Инстаграми мара мехонанд, бубинем, ҷа ба ман паёмак мегузорам. Баъзан вақтҳо мехоҳам бо яке аз онҳо суҳбат кунам, дӯстӣ пайдо кунам, лекин баъд гап ҳар тараф мерад, дигар намехе мешавад. Ин аз запросҳо меравад. Фақат ҳарф мезанед ё ин ки фақат ҳарф? Не, дар амал татбиқ мекунед? Не, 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 ба ростӣ, акай Орзу, чун ман фарзандома зиёд дӯст дорам ва фикр мекунам, ки ҳамсармам ҳамсари хубаи маро мефаҳма, эҳтиром мекунад дар ҳама ҳолат. Бовар кунед, накунед, агар ман клип мекунам, ягон клип, масалан, нақшофарӣ мекунам, зиёда аз 200 нафар зиёд ба ман фақат ё ки тавассути телефон, ё ки паёмак, ё дигар чизо мегӯянд: «Ҳамсари шумо рашк намекунад?» Рашк ҳаст, берашк намешавад, лекин маро бо ба ҳар ҳол мефаҳмад. Агар медонед чи аст, масалан, ман бо ягон духтар дар клип нақшофарӣ кунам ё ки дар филм, агар бубинад, ман дигар гап намезанам дар ягон саҳифаи иҷтимоӣ, ором аст, лекин гап занам, вазъият безеб мешавад. Медонед, ҳечи намегӯд, ягон гап, фақат гиря мекунад. Ҳамин чиз мара хидма, масалан, чӣ бигӯм, ҳоло нороҳат месозад. Дар ҳамон як гӯша яке як виҷдон гуфтани як чиз ҳаст. Бале. Баъди ин ҳама корҳое ки кардед? Азоб медиҳад, ба ростӣ виҷдон азоб медиҳад. Медонед, вақте ки ман бисёри ҳолатҳо фикр мекунам, мегӯям, ман дер хона меравам, падар интизорӣ мекашад, модар интизорӣ мекашад, ҳамсар, фарзанд. Духтари ман аз хоб мехезад, ман соатҳои 12, 1 баъзан ҳолатҳо аз хоб бедор мешавам. Баъд аз намози бомдод ман хоб мекунам то соатҳои 2, 3. Акун ин ҳар як чиз давру соату вақти худро дорад. Мо ин марҳиларо паси сар кардем, дигар паси зиндагӣ, пай тарбият кардани. Ҳамсаратон қаҳр кард, рафт? Не, ягон маротиба, ягон маротиба. Ҳатто ҳамин паёмакҳоро ба хонаи волидайни ҳамсари ман равон карданд, ягон маротиба ба ман занг назаданд. Ман аз ин ҷо ба онҳо сипос мегӯям. Бо ширинӣ маро медонам, пайваста тамошо мекунанд, ҳамаи барномаҳо, ҳамаи он, масалан, кинову клипҳое, ки ман нақшофарӣ мекунам, тамошо мекунам. Ман аз ин ҷо барои онҳо сипос мегӯям, ки ҳатто як маротиба ба ман занг назаданд ва ҳамин қадар мегӯянд, ки амин бошанд, роҳат хоб кунанд, ҳамаш тинҷ аст. Ва бовар мекунед, ман сини ҳамсарам гуфтам, ҳатто ман барои ёфтани ҳамон инсон кӯшиш накардам, акай Орзу. Чаро? Талош накардам. Ман ягон чизи баҷоӣ надорам, не, ба Худо. Дилатон гувоҳӣ медиҳад лоақал? Гувоҳӣ аз чанд нафар аст инҷо. Ман фикр мекунам, аз мобайни ҳамроҳ бо дӯстоне, ки бо суннату Чанд нафар? Ин ҳарфи дақиқ нест. Чанд нафар? Як аст, ду аст, се аст, чор аст? Яку, дую, се. Яку, ду, се. Киҳоянд? Фикр мекунам, ки аз миёни дӯстонам ҳастам. Пайваста бо дӯстон суҳбат мекунам, мегӯям, касе ҳаст аз миёни ман аст, ки ҳамаи сири маро медонад, ҳатто дар рафти гап задан. Масалан, боз фикр мекунам, мегӯям, ки не, шояд ягон духтар бошад, ин корро мекунад. Шумо фикр мекунед, ки ягон мард аст, ин корро мекунад? Ман намедонам, ё мард аст, ё зан аст. Фикр мекунам, зан аст, чунки ягон духтаре, ки, масалан, ба ман подписаться мекунад, дар комментарий ман ягон чи менависад, баъд аз чанд лаҳза ба ман паёмак меравон мекунад, мегӯяд, ин кас шуморо мепурсад. Ҷои ҳамин блоки Инстаграми ман бениҳоят зиёд аст. Ман баъд зада зада, бигӯем, ки кӯшиш кардем ҳамроҳ бо беҳтарин дӯстон, баъд ҷиян қатъи ҳамин Инстаграмро бо аз сари нав ман барқарор кардам. Ростӣ, ман ҳамеша сини ҳамсарам мегуфтам, ки фақат Ту дар ҳамин рӯзи вазмин паҳлӯи ман бош. Барои чӣ? Барои он ки агар ҳамин ҳозири мо ба вай ҷавоб диҳем, вай дар Инстаграм ҳатто ба ман меяд: дидӣ, ман чӣ кор кардам? Бовар кунед, ман ба ягон мақомот, ба ягон ҷо шикоят накардам, чунки намехоҳам. Ман ҳамин гуна аз кӯдакӣ дӯст медорам. Менависад, ки ман ин корро менависад бо сайтҳои, масалан, якта подписчик дорад, якта як сурат мондагӣ бо ҳамин чиз. Чӣ гуна аст сайташ? Бисёр бисёр мекушояд сайт. Имрӯз як саҳифа, пагоҳ як саҳифаи дигар, пасфардо як саҳифаи дигар. Ба ҳамин хотир ба мақомот муроҷиат накардед? Тавассути айди пайдош мекарданд? Намехоҳам ӯро ёфтан. Бигзор ҳамин гуна азоб кашад, бигзор вақт сарф кунад, бигзор пул сарфа кунад, лекин ман ҳамин қадар дар назди шумо ва дар назди Худованд кафолат метавам, ки вай наметавонад зиндагии маро вайрон карда, вай боиси вайрон кардани зиндагии ман шуда наметавонад, чунки ман чаро намехоҳед, ки ҷазояшро бигирад, ин қадар харобӣ? Вай худаш ҷазои, акай Орзу. Вақте ман ба ӯ посух намедиҳам, вақте аз паси вай нестам, вақте вай ба ман паёмак мегузорад, ман ҳатто посух на, вай азоб аст барои вай. Бовар мекунед, ман мутмаин будам, онҳо интизор буданд, ки кай ҳамсари ман аз хона берун, ва ё медонистанд, ҳатто вақте автомобили ман набуд, баъди паёмакҳо хона меомаданд. Яъне дар тақтақ мешавад, ҳамин гуна як хел аст да кор. Кӯдакҳои ҳамсоя меоянд, мемонанд. Барои ман ҷолиб аст, ки чаро шумо намехостед бидонед, ки ки аст? Намедонам, ба ростӣ, ягон бор мегӯм, ки кӯшиш накардам. Як дӯстам дар рафторро кӣ мекунад? Инсоне, ки медонад, ки ки аст. Не, не, акай Орзу, ман ба боварии комил гуфта метавонам, ба итминони комил гуфта метавонам, ки ман ҳатто, бовар мекунед, ман намехоҳам диданам он нафарро. Дар суҳбатамон ҳамин чанд дақиқа пеш гуфтед, ки дилатон гувоҳӣ медиҳад, ки ки аст. Не, баъзан аз, медонед, дилам амиқ дур намеравад, ки масалан шумоед ё каси дигар аст, ё масалан ин дӯст. Фақат мегӯм, касе ҳаст, ки зиндагии маро аз нол то имрӯзи ман медонад. Касе ҳаст, ки масалан баъзан ҳамун гапҳое, ки ман истифода мебарам, масалан аз номи ман менависад ҳамун чизҳоро. Ҳамагӣ 3-4 рӯз пеш ҳамин паёмакҳо хонаи ман рафтанд, 3-4 рӯз пеш. Чанд рӯз Инстаграми шумо дар дасти? 2 моҳ. 2 моҳ ман тамоман натавонистам истифода бурда, умуман. Яъне он гуна маҳкам карданд, ки ҳар ба шумо кӯмак кард дар барқарор кунии аккаунти Инстаграм? Ҷиян гӯем, писархола мегӯем, Шаҳрӯзҷон бисёр ба ман кӯмак мекунад. Ҳатто ман ҳами айклауди телефонро аз ёд намедонам. Чанде пеш телефонро, медонед, дар чӣ ғалтид, дар блок. Ҳамин чизҳоро аҳамият наметиҳам, акай Орзу. Ихе бигӯ, ки масалан яхе одам ҳар ҷо менависам, мемонам, ман не, ман фақат таваккал ба Худо. Хайр, Парвизҷон, аз пурсупоси ман хаста нашудед? Не, акаҷон. Яъне ҳам ровиед, ҳам актёред ва ҳам продюсер. Кадоме аз ин пешаҳо барои шумо наздиктар аст? Бигӯем, ки ба нақш офаридан бештар банд ҳастам ва аз рӯзе бо Фараноз кор фаъолиятро сар кардем, ростӣ, ба ҳеҷ чиз намерасам. Продюсерӣ, медонед, чӣ кор аст? Кори бисёр вазбин аст. Масалан, вақте ки ман нақшофарӣ мекунам, як коргардон ба ман занг мезанад ё ки як ҳунарманд: ҳамин гуна филм дорем, ҳамин гуна, масалан, клип дорем. Барои ман осон аст, мерам, мебинам, ҷо ба ҷо. Нақш офаридан барои ман, фикр кунам, душвор нест. Ягон мактаби ҳунарӣ хатм кардед? Не, ин дар дил буд, акай. Куҷоро хатм кардед? Ман Донишгоҳи миллии факултети журналистикаро хатм кардам. Дар пеши ягон ҳунарманди ҳирфаӣ низ дарс нагирифтед? Гирифтам. Пеши ки? Дар назди Бердик Минбаев, дар театри ҷавонон кор ва фаъолият мекунад. Ҳунарманди бисёр хуб ҳастанд. Ва ҳамеша орзу мекардам, ки дар силсила филм нақш офарам, дар филми муқаррарӣ на, он қадар орзу намекардам. Бовар мекунед, пайваста мо ҳамроҳ бо падар филмҳои силсила филмҳои русиро тамошо мекардем. Ман ҳамеша худро қаҳрамони филм тасаввур мекардам ва мегуфтам, мешуда бошад рӯзе, ки ман дар ягон силсила филм нақш офарам. Шамсиддин Хайров як бачаи бисёр, як бачаи зирак, як бачаи чолок, ҷасур, нотарс ба ман занг мезанад. Ман дар шабакаи аввали телевизион кор мекунам. Ба ман телефон мешавад, мегӯяд, ки ҳамхе кастинг аст. Ман мерам, ҳамхе соати 4 мешавад, мерам, ворид мешавам, мегӯям, ки барои нақши асосӣ чеҳрае, ки мо дар кора. Вақте сценар, ман бовар намекардам, шабо хоб намекардам. Занг мезанам, мегуфтам: «Ака, ҳамун съёмка чӣ шид? Ака, ҳамун съёмка чӣ шид?» Мегуфтам: «Шуд, мо ҳатман, Парвиз, шумо аниқ, аниқ интихобе». Бо як ҳафта мезад. Бо духтар, ҳамон духтаре ки интихоб шуд, фикр мекунам. Барои чӣ? Барои ки бисёри ҳунармандоро мегуфтанд, ки ман метавонам бозӣ карда. Пеши бисёри коргардонҳо мерафтам, мегуфтам маро дар ягон клип бигиред, мегуфтам майлаш, як ҳафта пас медам, клип аллакай дар экранҳои мо нишон медодам, масалан дар ютуб тамошо. Ҳеҷ як нафар, бовар кунед, ба ман бовар намекард. Акай Орзу, маро бо шумо ки шинос кард? Ман худам бо шумо шинос шудам. Ҳеҷ як нафар аз дасти ман нагирифт, бигӯяд, ки ман тағаи тиём, ина иҷа корита. Ман фақат бо Худо, худам, падарам пайваста дастгирӣ кардан ва омадам то. Яъне борҳо шикаст хӯрдед? Борҳо. Мегуфтанд, ки дар ин сабт биё, аммо баъд дигар занг не. Медонед чӣ мегуфтанд? Ки аниқ бозӣ мекунем, тамом, ин оғози мерем, ҳамаро ҷобаҷо мекунем, ҷойҳои масалан ба навор гирифтанро ҳамашро муайян мекардем, ҳама маслиҳатҳоро мекардем. Ҳамон рӯзи сабт ягон кас ба ман телефон намекард. Раҳим, Наим, Карим, Салим, ки? Не, акай Орзу, ман рости гапа бигӯм, намехоҳам номшона гирифтан. Барои чи? Шумо, ака, шумо бародари ман ҳастед, шумо маро, фикр мекунам, хуб дарк мекунед. Ман имрӯз Бақал бигӯед, дар клипи кадом сароянда ин гуна ҳодиса сар зад? Дар клипи, хато накунам, Ҷонибек Муродов, соли дуҳазору чанд буд, 2015 буд ин ҳолат. Кадом тарона? Суруд ёдам нест, кадом суруд буд, ёдам. Фақат ҳамин ки гуфтанд ҳамин клипи ҳамин ки мешавад, Ҷонибек мешавад. Ма дигар ҳами э тамом, Худо дод, ҳамая бишине ҷавози ман, рӯзои наздик клипи ма мебурая, бишине тамошо. Кадом сурудаш? Намедонам, акай Орзу, фақат гуфтам бозӣ мекунед. Баъд мо рафтем, ҳама ҷоро муайян. Дар Душанбе сабт шуд, дар Душанбе сабт шуд. Дар пеши, фикр мекунам, агар хато накунам, дар пеши Ҳаят Реженси съёмка шуд. Шумо фикр намекунед, ки акнун ман меёбам инро? Акнун то меёбед, ки дер мешавад. Метавонед дар комментария нависед. Дер намешавад. Он коргардон ози кор намекунад, акай Орзу. Не, акай Орзуҷон, наметавонам гуфта, гап росташ. Бовар кунед, бо яке аз дӯстони ман, он нафар бисёр дӯсти наздик ҳастанд, ҳатто гуфтам пеш аз ҳамин ҷо омадан, ман дирӯз гуфтам, ки акай Орзу ба барнома даъват кардам, гуфтам, илтимос, дар ҳамин бора гап нашавад. Ва ҳатто синни дӯсти худам гуфтааст, ки ман ҳамин кора кардагиам дар ҳамин бора, дар ҳамин масъалаи, масъалае ки шуморо аввал ваъда доду. Бале, ҳамаи корро кардем, бовар мекунед, ҳамаи чиза муайян кардем. Реаксияи шумо чӣ гуна буд? Қаҳр кардед? Не, ман аз ҳеҷ кас қаҳр намекунам, акай Орзу, аз ҳеҷ як нафар. Ҳатто ман бо нафаре медонам, ки ба ман душманӣ дорад, ман бо он кас ду даста салом мекунам, бо дӯстони якдаставу бо душманон ду даста. Зиндагӣ рафтеса. Ман як чизро фаҳмидам: вақте ки ман бо тамоми шоу-бизнес пайваста кӯшиш мекардам, ман ҳамроҳ бо онҳо бошам, бовар мекунед, имрӯз ман аз онҳо мегирезам. Чаро? Барои он ки ман наметавонам бигӯям, ки ҳар нафаре ки масалан бо ту лаҳзаи табассум мекунад, вай инсони хуб асту инсоне ки дар ҳақиқат дар ҳаёт ҳамон гуна аст. Ман рӯи ҳама инсонҳоро дидам. Вақте замоне ки ман нав корро сар кардам, ман чеҳраи ҳамаро дидам ва имрӯз ман аҳамият медиҳам, онҳо чӣ гуна бо ман муносибат мекунанд. Вақте шумо мавқеи худро, ҷойгаҳи худро дар зиндагӣ пайдо мекунед, муносибати ҳама бо ту дигар мешавад. Ҳама туро суроғ мекунад, ҳама ба ту занг мезанад, куҷое мебинад, медонед, чӣ гуна салом мекунад, гӯё ки он қадар ту дӯсти, ки дигар бевай наметавонӣ. Лекин замоне буд, ки бале, замоне буд, ки, акай Орзу, дард мекунад ба одам. Ин замон дард мекунад, он лаҳза тамоман, медонед, аз хурсандӣ мемурдӣ. Вақте ки масалан ин замон мефаҳмӣ, ки яъне ки мо ҳозирам, яъне ба рафтору ба кирдори инсон аҳамият намедиҳем. Мо мехоҳем вай мошини хуб дошта бошад, либоси хуб, телефони хуб дошта бошад, дар киса маблағи зиёд дошта бошад, баъд мо бо ӯ дӯстӣ мекунем. Аммо Чаро масалан мисли дигар продюсерҳо доираи фаъолияти худро васеъ намекунед, бозори худро гардон намекунеду ба ин гуна чизҳои эҳсосотӣ дода мешавад? Медонед чи, бозори мо гарм аст, акай Орзу, Худо ба шукр. Аз замоне ки масалан вақте ки мо бо Фараҳноз шаҳрнома кардем, мо аввал пеш шумо омадам. Ки аст, ки нест, барои продюсер чӣ фарқ дорад? Яъне бо он нафаре ки ман кор мекунам? Аслан ба продюсер чӣ фарқ дорад, ки Не, ман дар баробари он ки продюсерам, ман пеш аз он ровиям. Ман дар ҳамаи маҳфилҳо, дар ҳамаи масалан консертҳо бо ҳунармандон вомехӯрам, яъне пайваста мо аз соли 2011. Ки он сароянда чӣ гуна аст ва чӣ хулқу атвор дорад? Мо дар бораи хулқу атвори сароянда дар рӯи саҳна ҳарф намезанем. Шумо ҳунари сарояндаро дар бозор мефурӯшед. Фарқаш ки ки аст? Не, ман дар бораи ҳеҷ як нафари онҳо, масалан, ман наметавонам гуфта, ки фалон фалон, фақат ҳаминро ман дарк кардам барои худ. Ки мегурезед аз Не, ман барои худ ин чизро дарк кардам. Чаро мегурезед аз сарояндаҳо? Чунки медонам, ки як нафаре боз дар ҷои ман ҳаст, ки онҳо ӯро эътибор наметиҳанд, намебинанд. Ба ҷое ки маро мебинанд, ӯро бубинанд. Ӯ гапҳое гуфтум, ака, сири чизи дили худ ма гуфтум, ба худо. Барои ман, масалан, ҳамун дар дили шумо чи аст, ҳамун муҳим аст. Охи, ина ин чизам дар дили ман, охи, ёрам. Ҳамкорӣ, корҳои рӯзмарра, барномаи рӯзмарра, ин чизҳое ҳастанд, ки ҳар замон шумо метавонед ба ин ё он рӯзноманигор бигӯед, вале муҳим барои ман ҳамун дили шумо аст. Вақтҳои охир шуморо зиёд мебинам бо Валиҷон Азизов ва Фараҳноз. Ростӣ, ёдатон бошад, як сол пеш ҳамин гуна ҳаво буд, ҳамин гуна сардӣ буд. Мо бо шумо дар назди опера балет, театри опера балет вохӯрдем ҳамроҳ бо Фараҳноз. Рӯзи аввали кории мо буд. Як сол мешавад, худо ба шукр, кор ва фаъолият кардастем. Дар муддати як сол чандин таронаҳои ҷадидам омода кардем. Ду таронаи аввале, ки аз шумо гирифтем, таронаи «Адрес» ва «Модар оча», ки ин ду тарона, фикр мекунам, ҳар куҷо ки имрӯз барои маҳфил даъват мешавем, барои ягон шабнишинӣ даъват мешавем, аз мо аввал ин ду таронаро хоҳиш мекунам. Дар ду табаға кашидан осон бикунам. Ин таронаро бисёр Фараҳноз хуб иҷро карданд, хуб хонданд. Ва таронае, ки ҳозир гирифтем аз шумо, як моҳ мешавад, «Нест ошиқ, нест ошиқ, як ҳавасбозаи дига, нест ошиқ, нест ошиқ, оташандозаи дига, бовараш ҳаргиз надорум, садқаи бовар шавад, бовар шавад, барнагардам хонашон, барнагардам, гар сутуни хонашон аз зар шавад». Зар шавад. Бале. Мунтазир бошед бо садои зебову ҷарангосии Фараҳноз. Ёдатон бошад, ки ин оҳангҳоро Давронҷон иншо кардааст, моли Давронанд, Даврони Раҳматзод. Бале, ва шеърҳо аз шумо, албатта. Ака, ҳозир реклама чун нағз намебинам, мо як реклама карда гузарем. Охирам ҳозир ман ба бовари комил гуфта метавонам, нест нафаре, ки чени акаи Орзу барои ҳунармандон шеър на. Ҳама шуморо сидқан дӯст медорам, баростӣ. Ва имрӯз ҳар куҷо ки мешинем, мегӯяд, чӣ кор кунем, бо акаи Орзу ҳамкорӣ кунем. Дуэт «Як бадеҳа» пешкаш шуд аз тарафи Фараҳноз ва Валиҷон ба мухлисон, бениҳоят зебо буд. Роҷеъ ба ин ҳам маълумот бидиҳед. Ростӣ, вақте ки бо Фараҳноз 8 моҳ кор кардем, Валиҷон Азизов ба Душанбе кӯчида омаданд. Мо бо Валиҷон Азизов дӯстӣ доштем, лекин ҳамкорӣ намекардем, фақат дӯстӣ доштем. Баъзан дар маҳфилҳо якҷо маҳфилро пеш мебурдем. Баъд ман ба акаи Валиҷон занг задам, гуфтам, ман дар Душанбе ҳастам. Ман гуфтам, ман намедонистам, хуш омадед ба Душанбе, ман мехоҳам, ки шумо ҳамроҳ бо Фараҳноз якта дуэт хонед, дугона. Гуфтанд, ки хуб мешавад, фикр мекунам, вақте оҳанги хуб бошад, шеъри хуб бошад. Дирӯз ба ман Фаридуни Хуршед мегӯяд, ки дуэтро гӯш кардам, бисёр хуб. Вақте як ҳунарманд, як нафаре, масалан, бо таҷрибаи ин суханро мегӯяд, инсон қабат қабат гӯшт мегирад. Чун Фаридунҷон боз оҳангсоз аст, тамоми нозукиҳои оҳангро ҳис мекунад, дарк мекунад. Бале, ин оҳангам пешниҳоди ҳаводорон мешавад рӯзҳои наздик, бо сабте, ки дар консерти Валиҷон хондан, ҷо шумо ровӣ будед. Албатта, ки пешниҳоди тамошобинон мешавад. Бо ин ду ҳунарманди маҳбубу дӯстдоштанӣ ҳамин ҳоло кор мекунам, фаъолият мекунам. Фараҳноз қати бисёр ҷанг мешавем. Чаро? Фараҳноз қати атрофи ҳамин кору атрофи ҳамин, масалан, интихоби шеърҳо бисёр, масалан, гапҳо. Ман фикр мекунам, агар кор бебаҳс бошад, вай кор ояндадор намешавад. Шумо чӣ мегӯед, ки Фараҳноз розӣ намешавад бо фикри шумо, ё ин ки Мегӯям, ҳамин суруд хубай, мегӯяд, суруд намешавад, ман гӯш кардам, дар дили ман ҷо нашид. Баъд ман мегӯям, ки хай, ду суруде, ки мо хондагием, дар дили Фараҳноз ҷо шудагӣ нест, не ки ҳама хеле хушрӯ қабул шудагиай. Ала ду суруде, ки бо барои худаш писанд омад, бо ваё бо хубтар гузаштанд, суруди «Меравам» ва «Нозаме», ки як моҳ, як моҳ ҳам нашудааст, 2 ҳафта пеш аллакай 1 миллион бинанда дорад. Фараҳноз гуфт, ки ин суруда ҳама хе мехонем, мебурорем. Ман гуфтам, ки суруда клип мекунем. Баъд гуфтанд, не, клип намекунем. Баъд аз мобайн чанд, қариб 3 моҳ ин тарона хоб кард дар студия. Баъд гуфтанд, хай, клип бошад, биё, клип мекунем. Клип кардем, ма диди, на суруд гузашт. Вақте ки як кори худат хуб мешавад, бод гапзанӣ дига хе мешавад. Яъне ки моҷарои мо, ҷангу баҳси мо, бисёри одамо мегӯянд, ки биё қатъи мо кор кун, мо тура хубтару беҳтару пештар мебарем. Ман пайваста барои Фараҳноз мегӯям, ки Ҳамон замоне ки кори ман барои ту писанд нест, ё ки барои Валиҷон азиз, ё ки барои кадом ҳунарманд, ҳамон замон шумо метавонед ки ба озод, фақат мо дӯстӣ байни мо бимонад, баҳс бояд мо байни мо. Ҳеҷ як бор мо барои пул шуда ҷанг нашудем, масалан ҳеҷ як бор мо масалан барои як сафари хориҷӣ ҷанг нашудем. Кӣ меояд масалан Фараҳнозро дар ина танҳо аз Фараҳноз метавонед бипурсед. Ва дар пеши шумо Фараҳноз фақат дар пеши ман ҳеҷ кас Фараҳноза намегӯяд ягон чи, барое ки ман намегузорам ягон чи гӯям. Фараҳноз духтари фақат медонед чи, духтари меҳрубонай. Салом алейке ки Фараҳноз дорад миёни ҳунармандон бисёри ҳунармандон надоранд. Медонед, мехоҳӣ бо ӯ ҷанг кардан, вақте мебинӣ ҷанг кардан аёдат мебурояд, барое ки бо табъи болида, бо чеҳраи хандон пайваста бо ҳамаи ҳунармандон масалан салом алейки гарм дорад. Ин гапро Валиҷон мегӯяд, ин гапро Ҷаҳонгир мегӯяд, ин гапро Фаридун мегӯяд, ин гапро масалан кадом ҳунарманде ки ман мегӯяд ман барои салом алейки Фараҳноз ҳарф надорам. Яъне салом алейкам дар ҷодаи санъат одамро ба мартабае мебарад. Хоксорӣ, яъне хоксор аст. Мо аз масалан аз маҳфил мебарем, агар ҳамҷа 10 нафар бошад, бо 10 нафар суҳбат мекунад, ё ин ки масалан хайр мекунад, корҳое мекунад. Мо ин корҳоро ба навор намегирем, намегузорем. Он корҳое ки пайваста Фараҳноз худаш ба итмом мерасонад. Шумо аз заҳмати продюсериятон дастмузд мегиред аз Фараҳноз? Чанд фоиз? Ман фоиз намегирам. Чӣ мегиред? Ман медонед чи? Чӣ хел мегиред? Фармоише ки ман қабул мекунам аз сари ҳавай маблағи ман алоҳида аст. Чӣ қадар масалан агар фармоиш $1000 бошад, чӣ қадараш аз шумо аст? $100. Аз заҳамоти муҷригиятон чӣ қадар мегиред? Дар дохили Душанбе 1500 сомон, берун аз он хайр маслиҳат мекунам агар тӯй дошта бошем. Бисёр хуб. Чиро интизор бошем рӯзҳои наздик? Рӯзҳои наздик ҳам дуэтро интизор бошед, дуэти Фараҳноз бо Валиҷон, ва ҳам таронаи Нест ошиқ бо видеоклипаш нашр мешавад. Аз тарафи Валиҷон чӣ? Аз тарафи Валиҷон таронаи бо ман бимона вақте мо пешниҳод кардем, қисми дуюмаш омода мешавад. Қисми дар яъне ки аз пайи оҳанг ҳастем. Оҳанг аллакай интихоб шудааст, фақат аранж ва бояд амонро ба сомон бирасонем. Видеоклипи онам рӯзҳои наздик, рӯзҳои наздик не, моҳи наздик пешниҳод мешавад. Хай филми Ишқ пул Душанбеда нақшофарӣ мекардем, унҷа ба қатл расондан. Ман наметавонам бигӯям филмро интизор бошед. Аллакай миссияи мо буд чӣ? Чаро агар миссияи шумо ба анҷом расида бошад, аммо филм идома дорад? Филм идома дорад. Ҳамагӣ 10 қисми дигар мондааст. Аммо шумо мегӯед наметавонам бигӯям ки филмро интизор бошед. Не, филм маро дар филм интизор набошанд. Филмро албатта ба ман менависанд, ман пайваста мегӯям ки албатта рӯзҳои наздик пешниҳод мешавад, лекин ман онҷо дигар нестам. Чаро қаҳрамони шуморо ба қатл расониданд? Аз рӯи сценария. Дар зеҳни шумо фикри сар назад ки шояд нолозим шумориданд қаҳрамони шуморо ва гуфтанд ки дарҳол ба қатлаш мерасонем, ҷонамо халос шавад? Бовар мекунед? Аз қаҳрамон ва дар асл аз Парвиз. Ҳама ҳамин гуна мегӯяд. Чӣ ба тура куштанд? Ягон кас дига меояд. Лекин мо ҳамроҳ бо Набиҷон шитем, гап задем. Сулаймон Сафаров яке аз нафароне ки нақши асосиро мебозанд. Ва мо ҳамроҳ бо Сулаймон, яъне бародарам дар филм, ҳар дуи моро ба қатл расониданд. 10 қисмати дигар мондааст ки бояд дар ҳамин 10 қисмат баъзан мушкилоте ки проблемаҳое ки дар филм ҳаст бояд ҳама ҷобаҷо шавад ва ки Набиҷон Пирматов ки нақши асосиро онҷо бозӣ мекунанд, нақши марказиро бозӣ мекунанд, бояд зинда монанд. Ҳамае мекушанд. Мегӯяд шояд худ ман мемирам, намедонам. Ҳақиқат чӣ мешавад, тамошо мекунем. Набиҷон Пирматов ин коргардон аст? Коргардон, бале. Ҳам директори филм, бале. Ҳам директор аст, ҳам коргардон. Ҳам коргардон, ҳам иҷрокунандаи нақши асосӣ. Бале. Яъне худам месароям, шеъри худам, оҳанги худам, худам месароям. Набиҷонро ягон рӯз даъват мекунем. Хайр, акнун дар Тоҷикистон ин тенденсия роиҷ аст. Коргардонҳо писарҳояшонро ҳатман дар филм мегиранд. Агар худашон солхӯрда умрашон ба ҷой расида бошад, ҳатман писарҳояшонро мегиранд. Чӣ филме ки ҳаст мебинем, ё ҷиянашро, ё писарашро, ё ягон касро. Аҳён аҳён коргардонҳое пайдо мешаванд ки бевосита аз рӯи типаж, аз рӯи чеҳра, аз рӯи масалан намуди зоҳирии ҳунарпеша қаҳрамонашонро интихоб мекунанд. Аҳён аҳён. Ба ҳар сурат ман фикр мекунам ки дар интихоби ҳунарпеша Бояд аз робитаҳои хешу таборӣ кор нагирӣ. Бале, ин чиз дар мадди аввал аст, бояд ҳамин гуна бошад, акай Орзу. Ҳунармандое, масалан, дар театр кор мекунанд, имрӯз онҳо эҳтиёҷ доранд ба филм. Имрӯз онҳо талаб мекунанд аз мо, бовар мекунед, аз коргардонҳо, ки филмҳое бардоред, ки мо пайваста кор кунем, мо бояд бекор набошем. Яъне онҳо ин замон ҳастанд, бояд қадрашон кунанд, эҳтиромашон кунанд, ба филмҳо даъват кунанд, ҳамроҳашон кор кунанд. Рӯзе мешавад, ки ин гуна ҳунармандои асилро ба даст овардан бениҳоят мушкил мешавад. Ташаккур, Парвиз. Дар охир низ ман ба шумо тавсия медиҳам, ки код ва рамзу рози инстаграматонро дар пеши худатон ҳифз кунед, эҳтиёт кунед, нигаҳ бидоред, зеро боз нашавад, ки дигарҳо пайдо шаванду зиндагии оилавии шуморо барҳам бизананд, зеро қалби шумо зебост. Саломат бошед, акаҷон. Ва ин зебоиро бисёриҳо чашми дидан надоранд. Мо инро ку таҷриба кардем, медонем. Қалбе ки саршори зебоист, ин зебоӣ дӯстдорони зиёд дорад, аммо дар ин баробар боз душманони зебоӣ низ ҳастанд. Ҳазар аз душманони зебоӣ. Худатонро, қалбатонро, инстаграматонро эҳтиёт кунед. Раҳмат, акаҷон, кӯшиш мекунем. Хайр. Худоҳофизӣ мекунем, азизони дили ман, хайр.